Ҳамаи он азизоне, ки ҳамин лаҳзаҳо моро тамошо доранд, Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам аз қароргоҳи марказии Радиои Озодӣ аз шаҳри Прага. Дар ин субҳи барвақт, чун ҳамарӯза, дар хидмати шумо, бинандагони бениҳоят азиз ва садоқатманди Радиои Озодӣ. Бо сипос аз якояки шумо барои ҳамроҳӣ ва барои он ки чанд дақиқаи худатонро ҳар субҳ ба мо мебахшед. Хуб, Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам. Ҳоло соат дар Прага расо 7 аст, дар Москав бошад расо 9 ва дар Душанбе 11, чун 4 соат фарқ дорад бо вақти зимистона. Ва қабл аз он ки ман ба тақдими хабарҳои тоза шурӯъ кунам, нигоҳ меандозем ба вазъи боду ҳавои кишвар. Ҳаво ҳамин ҳоло дар Прага 3 дараҷа гарм аст. Пешгӯӣ мешавад, ки дар давоми рӯз аввал борон меборад ва баъдан он ба барф табдил меёбад. Дар Москав, пойтахти Русия, низ ҳаво хунук аст. Ҳавосанҷ ҳамагӣ 1 дараҷа гармиро нишон хоҳад дод. Дар он ҷо низ боридани барф пешбинӣ шудааст. Дар Душанбе бошад, ҳаво боронӣ хоҳад буд ва гармӣ 10 дараҷаро ташкил медиҳад. Хуб, ҳоло нигоҳе меандозем ба хабарҳо. Дирӯз гурӯҳе аз мухолифони тоҷик дар рӯзи таҷлил аз 70-солагии Эъломияи ҳуқуқи башар бо талаби озодии зиндониҳои сиёсӣ ва хатми шиканҷаи маҳбусон дар муқобили сафорати Тоҷикистон дар Берлин гирди ҳам омаданд. Дар миёни эътирозгарон аъзои ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи Наҳзати Исломӣ ҳам буданд. Онҳо дар даст шиору овезаҳо бо симои аъзои зиндонишудаи ин ҳизбро доштанд. Тазоҳургарон талаб карданд, ки дархости Кумитаи ҳуқуқи башари Созмони Милали Муттаҳид оид ба муассиси ҳизби Тоҷикистони Нав Зайд Саидов, муовини раҳбари ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон Маҳмадалии Ҳаид ва вакили дифоъ Бузургмеҳр Ёровро ба иҷро гузошта, ин се зиндонии сиёсиро фавран озод кунанд. Дар изҳороти ин гурӯҳ ҳамчунин озодии ҳамаи зиндониҳои сиёсӣ дар Тоҷикистон тақозо шуда, онҳо ҳамчунин хостанд, ки феҳристи кушташудаҳои ошӯби моҳи гузашта дар зиндони Хуҷанд эълон гардад. Хуб, акнун рӯ меорам ба мавзӯе, ки фикр мекунам, барои шумо, муҳоҷирони бениҳоят азизи мо дар Русия, хеле муҳим аст ва шумо зиёд аз мо дар бораи патент суол мекунед. Хуб, ба таваҷҷӯҳи шумо мерасонем, ки мақомоти муҳоҷирати Тоҷикистон дар остонаи идҳои соли нав аз шаҳрвандони кишвар дар Русия даъват карданд, ки санадҳои худро сари вақт санҷида, аз ҷумла ҳаққи патенти корро сари вақт пардохт намоянд. Чаро? Чунки дар Русия ҷашни соли нав расман то 9 январ идома хоҳад кард. Иброҳим Аҳмадӣ, сухангӯи намояндагии Вазорати меҳнат ва муҳоҷирати Тоҷикистон дар Русия, мегӯяд, он шаҳрвандоне, ки муҳлати амали патенти онҳо ба рӯзҳои охири декабр ё 10 рӯзи аввали моҳи январ мерасад, бояд пеш аз муҳлат ин ҳақро пардохт кунанд. Аҳмадӣ рӯзи 10 декабр дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, азбаски дар пеши ҷашни соли нав аст ва ба шаҳрвандони Тоҷикистон машварат мешавад, ки то 28 декабр ҳаққи моҳонаи патенти худро пардохт кунанд ва дар ҳолати ногувор намонанд. Чунин машваратро маркази бисёрсоҳавии муҳоҷирати Сахарова дар Москав ҳам ба коргарони хориҷӣ додааст. Ӯ гуфт, вақти тафтиши пулис гоҳо нофаҳмӣ рух медиҳад. Пули андози патент агар пешпардохт шавад, хуб аст, вале агар аз муҳлати талабшуда гузашт, шахсро ҷарима мекунанд. Бо сабаби ин ки рӯзҳои ид соли 2018 то 9 январи соли 2019 давом мекунад ва эҳтимоли дуруст кор накардани системаи интиқоли пул вуҷуд дорад, бинобар ин онҳое, ки бояд маблағи андози худро дар ин муддат супоранд, метавонанд ҳаққи худро то рӯзи 28 декабр пардохт намоянд. Ин огоҳӣ дар ҳолест, ки мақомоти бархе манотиқи Русия аз соли нав арзиши моҳонаи патентро боло мебаранд. Арзиши моҳонаи ин санад дар шаҳри Москав 5000 рубл мешавад. Иттилоъ дар бораи тағйири арзиши патент дар манотиқи дигари Русия алон дастрас нест, вале бино ба иттилои расмӣ, гаронтарин нархи патент дар Русия дар Ҷумҳурии Ёқутистон Саха буда, ҳаққи якмоҳаи он аз соли нав 9330 рублро ташкил хоҳад дод. Дар вилояти Твер ҳоло арзиши патент 6000 рубл буда, интизор меравад, ки гаронтар мешавад. Иброҳим Аҳмадӣ машварат дод, ки шаҳрвандони Тоҷикистон дар маҳалли зисту кори худ дар Русия барои дарёфти хабари охирин бояд ба сохторҳои марбутаи муҳоҷират муроҷиат кунанд, то ки бехабар намонанд. Чунин маълумот дар вебсайти ҳар хадамот ҳам нашр мешавад ва бояд пайгирӣ кунанд, гуфт ӯ. Намояндаи Вазорати меҳнат ва муҳоҷират ёдовар шуд, ки соли 2018 як тағйироти дигар дар муқаррароти будубоши муҳоҷирон ворид шуд, ки ҳанӯз ҳам шояд на ҳама дар бораи он хабар доранд. Ин тағйирот марбут ба қайди зист дар хоки Русия мебошад. Ӯ гуфт, бар асоси тағйироти нав муҳоҷирон бояд дар ҳамон ҷое зиндагӣ кунанд, ки расман сабти ном шуданд. Дар сурати нақзи ин муқаррарот муҳоҷирон ҷарима мешаванд ва бар асоси ин ҳолат дар бархе манотиқи калонтарини Русия, мисли шаҳру вилояти Москав ва шаҳри Санкт Петербургу вилояти Ленинград, метавонанд муҳоҷирро барои вуруд ба Русия иҷозат надиҳанд, афзуд ӯ. Русия соли 2015 муқаррароти доштани ҳатмии патенти корро ҷорӣ ва ҳар минтақаи федералӣ арзиши худро дар ин замина таъин кард. Сергей Собянин, мири шаҳри Москав, моҳи октябр бо ифтихор эълон намуд, ки даромади пойтахти Русия аз ҳисоби пардохтҳои муҳоҷирони корӣ афзуда қарор аст ба 16 миллиард рубл баробар шавад. Бархе муҳоҷирони собиқадори тоҷик мегӯянд, бозори кори пойтахти Русия нисбат ба нуқоти дигари ин кишвар беҳтар аст ва пардохти моҳонаи ин патент шояд чандон гарон набошад. Мушкили бештарро онҳо эҳсос мекунанд, ки дар манотиқи дурдаст ва на чандон пешрафтаи иқтисодиву саноатии Русия кору зиндагӣ мекунанд. Бино ба иттилои расмӣ то як ва бар асоси манобеи ғайрирасмӣ беш аз 1 миллион шаҳрванди Тоҷикистон барои кору зиндагӣ дар Русия қарор доранд. Хуб, бинандагони азиз, агар шумо мехоҳед дар ин бора маълумоти бештар дарёфт кунед, пас рӯ биёред ба сомонаи мо cw.ozodi.org, ки дар он ҷо дар робита ба патент ва дигар навгониҳо аз соли нави милодӣ, яъне соли 2019, дар Русия барои муҳоҷирон дарҷ шудааст ва шумо метавонед бо тафсил дар он ҷо барои худатон маълумот бигиред. Хуб, ман рӯ меорам ба хабарҳои муҳими ҷаҳонӣ. Эммануэл Макрон, раиси ҷумҳури Фаронса, рӯзи душанбе, 10 декабр, дар паёми телевизионии худ бо ишора ба эътирозҳои ахир ба вазъи иқтисодии он кишвар гуфт, аз оғози соли оянда ҳадди аққали маошҳо 10% боло хоҳад рафт. Раиси ҷумҳури Фаронса дар нахустин суханронии худ пас аз сахттарин эътирозҳои 2 ҳафтаи ахир хостори бозгашти оромиш ба кишвар шуд ва бо лаҳни ҳамдилона нисбат ба хашми умумӣ аз вазъияти душвори молии мардум суҳбат кард. Раиси ҷумҳури Фаронса эътирозҳои ахири гурӯҳи мавсум ба зардҷомаҳоро натиҷаи норизоятии 40-сола дар он кишвар гуфт. Ӯ айни замон таъкид кард, ки ҳамла ба пулис ва ғорати мағозаҳо кори дуруст нест. Шеваи бархурди пулиси Фаронса бо эътирозгарон бо интиқодҳои сахте рӯбарӯ шудааст. Зардҷомагон эътирозҳои худро дар 4 ҳафтаи пеш дар ибтидо ба афзоиши андоз аз маводи сӯхт оғоз карданд, аммо рафта рафта хостаҳои онҳо густариш ёфт ва шумори зиёде аз онҳо хоҳони барканории Макрон шуданд. Порис, пойтахти Фаронса, ва шаҳрҳои дигари ин кишвар ахиран шоҳиди даргириҳои сахт бо пулис буданд. Рӯзи шанбеи гузашта наздик ба 125 ҳазор тан аз эътирозгарон ба кӯчаҳо баромаданд. Нирӯҳои пулис бо партоби гази ашковар ва мошинҳои обпош онҳоро пароканда карданд. Тибқи гузоришҳои мунташиршуда, дар ин эътирозҳо фурӯшгоҳҳо ба ғорат рафта ва мошинҳо ба оташ кашида шуданд. Пулис мегӯяд, 1375 нафар боздошт шуданд. Рӯзи шанбе нирӯҳои пулис барои пешгирӣ аз ҳаракати эътирозгарон ба қасри раёсати ҷумҳури Фаронса аз гази ашковар истифода карда буданд. Хуб, нигоҳ меандозем ба Арманистон. Нозирони байналмилалии интихоботи парламентии Арманистон мегӯянд, дар овоздиҳӣ пеш аз муҳлати ин кишвар озодиҳои асосӣ эҳтиром шуданд ва мардум ба он эътимод дошт, зеро дар интихобот рақобати воқеӣ ба чашм мехӯрд. Нозирон даъват карданд, ки ба хотири ҳифзи эътимоди мардум ислоҳоти низомии интихоботии Арманистон идома ёбад. Дар интихоботи 9 декабр эътилофи сарпарасти мақоми сарвазири ин кишвар Никол Пашинян пирӯзии фарогирро ба даст оварда, беш аз 70 дарсади райҳоро касб намуд. Акнун аксарияти парлумонии зери назорати Пашинян, ки 9 моҳ пеш дар натиҷаи эътирозҳои саросарӣ ба таври осоишта сари қудрат омадааст, имкон дорад, ки барномаи мубориза бо фасод ва ислоҳоти иқтисодиро пеш барад. Парламенти Арманистон аз 101 курсӣ иборат аст. Собиқ ҳизби ҳокими Ҷумҳурихоҳи Арманистон мараи 5 фоизаро нагузашт ва дар маҷлиси қонунгузори оянда намоянда нахоҳад дошт. Вазири умури хориҷаи Арабистони Саудӣ талаби Туркия барои истирдоди гумонбарони куштори рӯзноманигор Ҷамол Хошуқҷиро, ки дар он консулгарии Саудӣ дар Истанбул кушта шуда буд, рад кард. «Мо шаҳрвандонамонро истирдод намекунем», гуфт Одил Ал Ҷубайр рӯзи 9 декабр ба хабарнигорон дар Риёз дар фарҷоми нишасти Шӯрои ҳамкориҳои Халиҷи Форс. Президенти Туркия Раҷаб Таиб Эрдуғон аз Арабистони Саудӣ талаб кард, ки гумонбарони куштори рӯзноманигори дигар Дигарандешро ба Анқара таслим кунад. Ҷамол Хошуқҷӣ, мақоланависи нашрияи The Washington Post, ки дар Амрико ҳаққи иқомати доимӣ дошт, рӯзи 2 октябр вақте барои издивоҷаш санад ҷамъ мекард, дар консулгарии Арабистони Саудӣ дар Истанбул кушта шуд. Саудӣ беш аз 2 ҳафта пофишорона мегуфт, ки Хошуқҷӣ аз консулгарӣ хориҷ шуда буд, аммо баъдан иқрор кард, ки журналистро дар консулгарӣ воқеан ҳам куштаанд. Масъулони ҷамъияти тоҷикон дар шаҳри Волгоград мегӯянд, шахсияти шаҳрванди Тоҷикистон, ки 3 рӯзи пеш дар ноҳияи Ленини вилояти Волгоград сарашро бурида дар бухорӣ партофтан, маълум гардид. Ба гуфтаи ҳамсӯҳбатони мо, ӯ Саидҷон Холёрови 51сола аз ноҳияи Шаҳри Нав аст. Саид Аҳмад Маҳмадов, раиси ҷамъияти тоҷикон дар Волгоград, гуфт, талош доранд тавассути мақомоти интизомии кишвар наздикони муҳоҷири кушташударо пайдо кунанд. Бояд бо онҳо маслиҳат кард, ки ҷасадро ба ватан интиқол диҳем ва ё дар ҳамин ҷо дафн кунем, афзуд ӯ. Мақомоти Тоҷикистон ҳам мегӯянд, омӯзиши ҳодисаи қатли ин муҳоҷири тоҷик дар вилояти Волгогради Русия оғоз шудааст. Ҳодисаи буридани сари муҳоҷири тоҷик дар Волгоград рӯзи 4 декабр рух дод. Дар ин ҳодиса як шаҳрванди Ӯзбекистон гумонбар мешавад. Ному насаби ӯ эълон нашудааст, танҳо гуфта мешавад, ки ӯ 36 сол дорад. Раиси ҷамъияти тоҷикон дар Волгоград мегӯяд, Саидҷон Холёров ба нигоҳубини чорвои калон машғул буд ва 15 рӯзи пеш барои кор ба як фермаи ноҳияи Ленин омадааст. Ҳама санадҳояш аз рӯи қонунии Русия дуруст будааст ва ӯ 7 моҳ дар дигар минтақа чӯпонӣ мекард. Вақте мардуми он ҷо дигар чорвояшонро ба чарон надоданд, рӯзи 20 ноябр барои кор ба фермаи ноҳияи Ленин омадааст. Ҳамагӣ 2 ҳафта дар он ҷо кор кардааст, гуфт Маҳмадов. Ба гуфтаи Маҳмадов, гумонбар шаҳрвандии Русияро дошта, аз тарафи мақомоти корҳои дохилии шаҳри Волгоград дастгир шудааст. Кумитаи тафтишотӣ дар Волгоград рӯзи 6 декабр гуфт, ки ӯ пурра ба гуноҳаш иқрор кард. Аз ин пеш Евгений Висторопов, масъули кумитаи тафтишотии вилояти Волгогради Русия, ба расонаҳо гуфта буд, ки вазъи равонии вай солим арзёбӣ намешавад. Маҳмадов мегӯяд, ҳодиса аз он ҷо шурӯъ шуд, ки шаби 3 декабр муҳоҷири тоҷик бо ҳамтои узбекаш баҳс карданд. Субҳи 4 декабр баҳси онҳо давом мекунад ва гумонбар аввал Саидҷон Холёровро бо корд ба ҳалокат расонда, сипас сарашро мебурад ва ба дохили бухорӣ мепартояд, ҷасадашро дар зери коҳ пинҳон кардааст. Аз ин воқеа ба як ҳамкори русаш гуфтааст. Бегоҳи рӯзи 4 декабр мақомот гумонбарро боздошт карданд, изҳор дошт ӯ. Холёров бори охир як ҳафта пеш бо писараш, ки ӯ ҳам муҳоҷир аст, вохӯрда, пулҳояшро ба дасти писараш медиҳад. Ва хабари дигари мо низ марбут ба Русия аст. Думаи давлатии Русия таҳрири қонунеро рӯи даст дорад, ки бар пояи он муаллимон ва табибон ба ғайр аз гул ва қаламу коғаз наметавонанд тӯҳфаи дигар бигиранд. Дар ин бора хабаргузории РИА Новости рӯзи 10 декабр аз қавли раҳбари бахши хадамоти давлатии Вазорати меҳнат Дмитрий Баснак гузориш дод. Ин меъёрҳо аллакай нисбати баъзе кормандони давлатӣ истифода мешаванд. Ҳоло ба муаллимон ва духтурҳо тақдими тӯҳфаи гаронтар аз 3000 рубл манъ аст. Баснак ҳамчунин таҷрибаи ба табибон тӯҳфа кардани шишаи шаробро шубҳанок номид. Вазорати беҳдошт борҳо зарари истифодаи аз ҳад беши шаробро таъкид кардааст, гуфт ин мақомдор. Агар тарҳи қонун дар Думаи давлатӣ тасдиқ шавад, муаллимон ва табибон бояд дар бораи тӯҳфаҳои гаронбаҳо, ки ба онҳо пешниҳод мешавад, ба раҳбарияти худашон гузориш бидиҳанд. Тартиби нав ҳамчунин ба муассисаҳое рабт мегирад, ки ширкатҳои давлатиро назорат мекунанд. Мақомоти Туркманистон истифодаи расми хукро дар ороишҳои соли навӣ манъ карданд. Дар ин бора хабарнигори бахши туркмании Радиои Озодӣ дар Ишқобод иттилоъ дод. Ба гуфтаи ӯ, дар мавриди манъи истифодаи тасвирҳои хук қарор ё фармони расмӣ содир нашудааст, вале ҳоло дар ороишҳои шаҳр рамзи соли нав дида намешавад. Чанде пеш президенти Туркманистон Қурбонгулӣ Бердимуҳаммадов аз ҳукумат хост, шаҳрро дар арафаи соли нав бо шакли миллии туркманӣ ороиш бидиҳанд, вале дар мавриди манъи истифодаи расми хук чизе гуфта нашудааст. Нозирони умур набудани ороишҳои солинавӣ бо расми хукро ба фармони эҳтимолии президент дар мавриди манъи истифодаи он рабт медиҳанд. Бояд гуфт, бештари аҳолии Туркманистон пайравони дини ислом мебошанд. Хуб, ҳоло боз бармегардам ба хабарҳои Тоҷикистон. Вазорати умури дохилии Тоҷикистон аз як садамаи маргбор бо иштироки се мошин дар роҳи Душанбе Чаноқ хабар медиҳанд. Садама субҳи дирӯз дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Такфони ноҳияи Айнӣ рух додааст. Бунёд Почоев, ронандаи 27-солаи Мерседес Бенз Атекои боркаш, ба самти муқобили роҳ баромадааст. Муҳаммадҷон Соатов, ронандаи 48-солаи Мусо, ки аз самти муқобил ҳаракат доштааст, барои ҷилавгирӣ аз бархурд ба канори рости роҳ баромада, ба ҷарии тақрибан 100 метрӣ чапа шудааст. Пас аз ин Мерседес Бенз Атеко ба автомошинаи тамғаи ВАЗ 2107 бархӯрдааст. Дар пайи ин садама мусофири Мусо Маиз Русиев, сокини 52-солаи ноҳияи Айнӣ, дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. Ронанда Соатов ва мусофири дигараш дар беморхона бистарӣ гардиданд. Феълан аз рӯи ин ҳодиса таҳқиқот идома дорад. Хуб, ва як хабари варзишӣ ҳам дорем. Дастаи мунтахаби футзали Тоҷикистон ба марҳилаи ниҳоии мусобиқоти қаҳрамонии Осиё 2019 роҳ ёфтааст. Ба ин тартиб, дар дуввумин мусобиқоти қаҳрамонии футзали Осиё миёни ҷавонон, ки соли 2019 дар Эрон доир мегардад, 12 даста ширкат меварзад. Бар асоси қуръакашӣ дастаҳо ба се гурӯҳи чордастаӣ тақсим мешаванд. Мунтахаби Эрон, ки мизбони қисми ниҳоии мусобиқоти қаҳрамонии футзали Осиё 2019 мебошад, дар марҳилаи интихобӣ бидуни озмун ширкат дошт. Бинобар ин натиҷаҳои даста дар марҳилаи интихобии мусобиқот ба инобат гирифта намешаванд. Ёдовар мегардем, дастаи мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон дар мусобиқаи интихобии қаҳрамонии футзали Осиё 2019 дар шаҳри Тошканд дар гурӯҳи Б 2 декабр аз тими ҷавонони Қирғизистон бо ҳисоби 1-6 шикаст хӯрда, 3 декабр бар тими Ӯзбекистон бо ҳисоби 7-2 ғолиб омада буд. Ҳамин тариқ, аз рӯи натиҷагирии марҳилаи интихобӣ дар гурӯҳи Б се даста, Қирғизистон, Тоҷикистон ва Ӯзбекистон, се имтиёзӣ ба даст оварданд. Бар асоси дастури мусобиқа ғолиби гурӯҳ аз рӯи таносуби беҳтари тӯбҳо муайян гардид. Хуб, бинандагони азиз, дар ин қисмати суҳбат бозам нигоҳе меандозем ба бозори асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон. Тибқи қурби асъори хориҷӣ барои имрӯз 1 доллар 9 сомониву 42 дирам, 1 евро 10 сомониву 75 дирам ва 1000 рубли русӣ 141 сомониву 80 дирам муайян шудааст. Хуб, фикр мекунам, барои онҳое ки мехоҳанд дар ин шабу рӯз қурби асъори хориҷиро бидонанд, ин маълумот муфид аст, чун зиёд аз мо дар ин бора суол мекунед. Хуб, азизон, ва мехостам барои шумо бигӯям, бинобар пеш омадани бархе аз мушкилоти фаннӣ дар чанд рӯзи ахир, баъзе аз барномаҳои хабарии Радиои Озодӣ дар Ютуб дастнорас буд ва аксарияти шумо, бинандагони азиз, натавонистед ин барномаҳоро тамошо кунед. Ва ба саҳми шумо мерасонам, ки ин мушкил ҳамин субҳ ҳал шуд ва шумо метавонед бидуни мамоният вориди сомонаи Озодӣ видеои Ютуб шавед, ки сомонаи Радиои Озодӣ аст, ва дар он ҷо нашри хабарии барномаи Озодиро, ки дирӯз мо гузоришҳои хеле ҷолиб доштем, тамошо кунед. Аз ҷумла мо дар робита ба саргузашти як зани тоҷике барои шумо гузориш додем, ки 16 сол дар Русия бо чаҳор фарзандаш зиндагӣ мекард, аммо ба иддаои ӯ, бинобар доштани ҳиҷоб, акнун ӯро мехоҳанд аз Русия бо фарзандонаш ба Тоҷикистон депорт кунанд. Ва ин зан мегӯяд, ки намедонад дигар чӣ кор кунад, чун дар Тоҷикистон хонаву дар надорад ва тамоми зиндагиаш дар Русия ҳаст. Баъди ин бо мо гузоришҳои дигар ҳам доштем, ки фикр мекунам, барои шумо ҷолиб аст. Аз ҷумла, оё Тоҷикистон ба Созмони Авросиё ворид мешавад ё не? Ба ин суол низ мо посух мегӯем дар ҷараёни барнома, ки шумо ин мавзӯъро зиёд аз мо суол мекунед. Дар бораи он ки шумо дар бораи амнистияи ё ин ки афви муҳоҷирон аз мо мепурсед, бинандагони азиз, ҳар рӯз тақрибан ман барои шумо мегӯям, ки ҳанӯз дар ин мавзӯъ ягон хабари наве нест. Мутмаин бошед, азизон, агар ҳар чизи наве ки шуд, мо якум шуда дар ин бора барои шумо муфассал хабар хоҳем дод, ки ин афв кай, кадом моҳ, барои чӣ қадар муҳоҷирон пешбинӣ хоҳад шуд. Хуб, дар охири суҳбат ман аз ҳамаи шумо сипосгузорӣ мекунам, ки ҳар рӯз моро ҳамроҳӣ мекунед, барои мо ҳарфҳои хуб мегӯед. Ин ҳарфҳои шумо моро воқеан ҳам рӯҳбаланд мекунанд, то ин ки мо бо як нерӯи қавӣ ҳамеша дар канори шумо бошем ва бо тозатарин хабарҳо шуморо маълумотнок кунем, иттилоъ бидиҳем. Хуб, ман бо шумо 3 соат пас вомехӯрам дар тақдими сархати хабарҳои рӯз. Ва баъд аз ин, ёдатон наравад, мо барномаи хабарӣ дорем, ки 15 дақиқа аст ва гузоришҳои ҷолиб дар пеш ҳастанд. Ташаккур барои ҳамроҳӣ.